додгоҳи низомии вилояти Хатлон дар ҷануби Тоҷикистон имрӯз ба баррасии парвандаи ҷиноии як сарбози қисми низомии гвардияи миллӣ дар шаҳри Нурак оғоз мекунад, ки ба марги ҳамхизматаш айбдор шудааст. Дар курсии айбдоршаванда Муҳсин Хуҷасултонов, сарбози 21 сола аз вилояти Суғд нишастааст, ки ба гуфтаи тафтишот ҳамхизматашро шадидан латукӯ ва оинномаи артишро нақз кардааст. Як масъули додгоҳи низомии вилояти Хатлон рӯзи 14 май дар суҳбат ба радиозудӣ гуфт, ки Муҳсин Хуҷасултонов дар қатли Ҳасан Каримов, сарбози 21 солаи деҳаи вахши ҷамоати ваҳдати шаҳри Леваканд гумонбар аст. Тафтишот мегӯяд, ки ҳодиса рӯзи 28 феврали соли ҷорӣ рух дод ва рӯзи баъдаш ҷасади Каримов ба наздиконаш супурда шуд. Ҳасан Каримов дар артиш як соли пурра ҳам хизмат накарда буд. Абдурашид Юсуфзода, додистони низомии вилояти Хатлон, дар суҳбат ба радиозудӣ гуфт, ки алайҳи сарбоз Муҳсин Хуҷасултонов бар асоси 2 моддаи Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шуда барои баррасӣ ба додгоҳи низомӣ фиристода шудааст. Юсуфзода аз гуфтани ҷузъиёти бештар худдорӣ карда ва танҳо гуфт, ки нафари гумонбар сардори қатор буд. Як мақоми додгоҳи низомӣ гуфт, ки нисбати Султонов дар асоси 2 моддаи Кодекси ҷиноӣ расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва вайрон кардани оиннома дар муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ дар ҳолати набудани тобеати хизматӣ дар байни онҳо гумонбар дониста мешавад. Дар моҳи март мақомоти интизомӣ дар шаҳри Нурак гуфта буданд, ки дар заминаи марги Ҳасан Каримов 2 сарбоз гумонбар мешавад, вале дар ниҳоят танҳо як нафар ба ҳайси гумонбар ба курсии ҷавобгарӣ нишаст. Маълум нест, ки мавқеи гумонбар Муҳсин Хуҷасултонов ба ин парванда чист ва то куҷо ӯ худро гунаҳгор эътироф мекунад. Як мақом дар ҳукумати шаҳри Нурак ба радиозудӣ гуфт, ки натиҷаи экспертизаи судӣ дар ҷасади сарбоз осори латукӯбро ошкор кард ва марги ӯро ба хунравии дарунӣ марбут кард. Хунравии сарбоз ва осори латукӯбро дар сина ва гӯшаш модари сарбоз Навбаҳор Суюнова ҳам ба радиозудӣ тасдиқ карда буд. қисми низомии 05-50 гвардияи миллии Тоҷикистон дар шаҳри Нурак ҷойгир аст ва сарбозони ин қисми низомӣ асосан ба таъмини бехатарии нирӯгоҳи барқиёбии Нурак машғул ҳастанд. Дар аксар хабарҳое, ки дар бораи маргу мири сарбозон дар артиш нашр мешавад, гоҳо мушкили латукӯб шудани онҳо аз ҷониби кӯҳансарбозон чун сабаби аслии фоҷиа ном бурда мешавад. Эътилофи зидди шиканҷа дар як гузориши худ дар охири соли 2016 навишта буд, ки дар солҳои 2014-2016 дар қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон 59 сарбоз мавриди шиканҷаву бадрафторӣ қарор гирифта 11 нафар ба ҳалокат расидааст.